Ассалому алейкум. Нома Юсуфҷон Тухтаназаров, ман лидери ширкати Faberlic ва имрӯз меостам ба шумо дар бораи бизнес имкониятҳои ширкати Faberlic маълумот диҳам ва биёед ба чунин мавзӯъҳо назар меандозем. Мақсади асосии бизнес бо Faberlic дар чист? Чӣ гуна бе фурӯши маҳсулотҳои Faberlic даромади калон ба даст оварда метавонем? ҷавоби ин хеле оддӣ аст дӯстон. Мо танҳо маҳсулоти ширкатро шахсан истифода мебарем ва ба дигарон тавсия мекунем. Ширкат бошад дар навбати худ фоидаашро бо мо тақсим мекунад. яъне шумо бехаймнам ҳама вақт барои зиндагӣ лозими маҳсулотҳое аз мағоза харид мекунед. Шампуно, собуно, маҳсулотҳо барои гигиенаи шахсӣ, барои шустушӯӣ ва бисёр дигар чизҳои лозима. Аммо шумо чанга харидорӣ накунедам, аз ягон мағоза шумо туҳфаҳои қиммат, тахфифҳои калон ва ёки даромад ба даст оварда наметавонед. дар ширкати Faberlic бошад ҳамаи дар боло номбар кардагиҳо вуҷуд дорад. Яъне кори шумо ин маҳсулоти ширкатро шахсан истифода бурдан, тахфифу туҳфаҳо гирифтан ва ба дигарон дар бораи ҳамин имкониятҳо маълумот додан ва ширкат ба шумо аз хариди дигарон як умра фоиз медиҳад. мо худамон маҳсулоти дӯстдоштаамонро бо тахфифу туҳфаҳо истифода мебарем. моло рост аз анбори истеҳсолкунанда ба даст меорем. барои ҳамин ба сифаташ боварӣ дорем ва аз қалбакиҳо муҳофизат карда шудаем. мо танҳо мағозаи оддиамонро ба интернет мағозаи Faberlic иваз кардем. акнун чизҳои лозимаамонро аз ҳуҷраи шахсии худ Faberlic ё мобилни приложенияш фармоиш медиҳем ва дар вақти кӯтоҳ аз офиси ба хонамон наздик буда дастрас мекунем. ва мо айнан ба ҳамин амал дигаронро низ даъват мекунем, барое ки ин на танҳо бюҷети оиларо вақтро ҳам сарфа мекунад ва ки аз тахфифу туҳфаҳо даст мекашад. махсусан маҳсулотҳои ширкат бо гуногунияш ҳамаро дар хайрат мемонад. барои гигиенаи шахсӣ, парфюмерия, барои солимӣ, косметика, барои хона, шустушӯӣ, либоса ва ҳатто хӯрокаҳо вуҷуд дорад. дар ин зиёда аз 10 000 намуди маҳсулот, яъне мантиқан як гипермаркети калон дар дасти шумо аст. маҳсулотҳои ширкат бехатар бо сертификатҳои кафолатнок ба ҳайвонҳо санҷида намешавад ва сифати олӣ доранд. яке аз манфиатҳои Faberlic ин истеҳсолоти шахсӣ. хоб шумо барои худ харидорӣ мекунед, шумо таклиф кардаги одамо барои худ харидорӣ мекунанд. ҳамин тавр товаробороти гурӯҳи шумо пайдо мешавад ки барои ташкили он ширкат ба шумо аз 3 то 23% маблағ медиҳад. ин даромади қонунӣ аст. ӯ ба ҳисоб рақами бонкии шумо мегузарад ва аз ӯ ҳиссае ба фонди пенсионӣ ва андоз меравад. ғайр аз ин шумо бонусҳои иловагӣ мегиред, дар аксияҳои бизнес иштирок мекунед ва боз шуморо ҳодисаҳои бузургтарини ширкат ва ҳатто саёҳатҳо ба зеботарин канорҳои рӯи дунё аз ҳисоби ширкат интизор аст. аммо биёед ба масъалаи пул бармегардем. чанқе ки одамон дар гурӯҳи шумо зиёд бошанд, ҳамон қадар бисёр харидорӣ мекунанд ва даромади шумо ҳамон қадар баланд мешавад. ҳамин тавр мақсади шумо ёфтани одамое ки ба мисли шумо маҳсулоти ширкатро истифода баранд ва ба дигарон тавсия карда даромад ба даст оварданро бихоҳам. аз куҷо одам меёбед? хавотир нашавед, мо ҳамашро ба шумо ёд медиҳем. ба лоиҳаи мо омада шумо бо системаи тайёр тариқи видео дарсҳо ва маҷлисҳо таҷрибаи худро зиёд мекунед. ба ҳамаи гуфтагиҳои мо амал карда шумо аллакай якумин натиҷаҳои худро ба даст меоред ва аз зинапояи муваффақи Faberlic ба боло баромаданро сар мекунед. мураббӣ шуморо бо даст ба сӯи натиҷа ва даромадҳои нав ба нав мебарорад. кори мо кори дастҷамона аст. бо ҳамроҳи лоиҳаи мо аллакай хеле бисёр донишҷӯён, хонашинон, мактабхонон, нафақагирон, коргарони ҳар гуна корхонаҳо даромадҳои хеле хуб доранд ва аз дасти шумо ҳам ин кор низ меояд. биёед акнун ҷамъбаст мекунем. ба лоиҳаи Faberlic Forever омада шумо соҳиби сарфаи бюҷети оилатон ва баҳрабарӣ аз маҳсулоти босифат ҳамроҳи тахфифу туҳфаҳо мегардед. даромади беҳтарин ҳамчун фоизи якумра аз товаробороти гурӯҳи шумо ва бонусҳои гуногун, обрӯ ва эътибори баланд. шумо метавонед тариқи интернет кор кунед бо системаи тайёр бо дастгирии команда. барои кор кардан ба шумо фақат компютер ё смартфон бо интернет ва якчанд соат вақти холӣ ва хоҳиши пул кор кардан лозим аст. мо ба шумо бо ширкати ба тамоми ҷаҳон машҳур буда Faberlic ба даромади калон баромадан ба кӯмак мекунем ва шумо метавонед на танҳо аз шаҳру деҳои Тоҷикистон, аз дигар давлатҳо ҳам ба командаи худ низ одам даъват кунед ва тиҷорати байналмилалӣ баред.
ҳамин тавр агар шумо даромад гирифтанӣ бошед ва аз ҳама муҳимаш кор кардан ба тайёр бошед, дар лоиҳаи Faberlic Forever бепул аъзо шавед. Барои ин ба он одаме ки ба шумо ҳамин видеоро равон кардааст, ному насаб, отчество, соли таваллуд бо рӯз моҳ, номери телефон, адрес ва почтаи электронии худро рой кунед. мо ба шумо бо муваффақият оғоз карданро ва ғалабаҳои бузургро орзумандем. Ва нагӯед ки кӯшиш мекунед, бояд кӯшиш не амал кардан розим. Танҳо ҳамон вақт натиҷа мешавад.